Субҳатон ба хайру ба шодӣ, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳаматон сиҳат саломат ҳастед. Мо ҳам, шукронаи Худо, созем, хубем. Имрӯз 31-уми март. Мо саҳар кати гуфтум, ки харид бикунам, ба дига маваш садик гуфтум, ба дига нарам, гуфтум магазин. Дар бораи ҳамин порошок камтар гап заданем. Ҳамин порошок буд 28 сум. Вақте ки доллар қимат шид, 38 сум карданша. Анаки ирӯз бо 48 сум шуда. Ма як ҳафта пеш, як ҳафтаам нашида, намо шаварма гусел кардан дар рафта будам, ай чӣ харидам, як тамхал 2 килоя харидам, 38 харида будам. Ва я динамо палас шуштем, ҳамаша тамом кардем. Я ду бор стирка карда будам, баъд дигаша тамом кардем, да палас шӯимон тамом шуд. Хуллас, бо либосо безеб шуда будам, гуфтум, биёрум, либосоро бушӯем. Медуром, 48 сомонӣ. Гуфтум, хай, значит, ин магазини нав қиматай. Ӯ магазини дигариш рафтум, уҷо 52 сомон. Намедонам, барои чӣ порошок иқа қимат шидай. Хай, хушбахтона, долларам поён хамидай. Лекин гуфтум, охе, гуфтед, ки доллар боло шудай, доллар поён шуда, баъд нархҳо чӣ мешавад? Охе, борои пешинамона мегӯям. Гуфтум, охе, ҳамон вақте ки доллар баланд шуд, борои пешинатон буд, лекин қимат кардед. Чӣ вақт қимат арзон намекунед? Ман намедонам, мега продавец. Хай, хулласам, хеле ҳамира харидам, омадам, гизала шидам, барое ки ин қадар қиматӣ. Хай, бо иҷа харидам. Фариза бениҳоят гулкарама дӯст медорад, гулкарам гирифтам. Помидор ду дона гирифтам, ягон салат мекунем. Дар он магазини пешхонамон 24 сумаю, магазини болотарда 18 сомон. Баъд свёкла гирифтам, барои салати винегрет мекунем, барои кӯдакора. Баъд дар он магазин буромадеста будам. Хай, чӣ хеле ки ба мо шумо маълумай, моҳи бениҳоят хуб, моҳи бениҳоят пурфайзу пурбаракат моро дар пеш интизор аст. Як рӯз, 2 рӯз пас мо дар рӯзи дуюм аллакай мо рӯза дорем. Ма ҳама хеле гуфтам, гуфтанд, ки не, рӯзи сеюм, не, мо рӯзи шанбе, рӯзи дуюм мешавад. Ҷумъа якумай, шанбе дуюм мешавад. Мо аллакай рӯза мегирем. Тақвим барои соли 2022. Инам хеле додак, гуфт, и туҳфа, раҳмати калон. Ира насиб бошад, дар инами холодильникмон мезанем. Ҳар рӯз катисоня хеле дида рӯзомона мекушоем. Баъд бо хай тухм харидем, тухм обычный 1 сумӣ. Бо иҷа чӣ харидагем? Филе морғ куриный ях кардагиай, 1 килоай 40 сомонӣ, килош 40 сомонӣ. Хелем хеле, барое ки гӯшти гов аллакай да бади одам задай, бигем, меша бушу бад дидагиам. Хай, ба я йогурт. Ӯ йогуртҳои майдаро Фариза писанд накардаиста, мега, ки и майда кай ма сер намешавам, да калон биёр. Инам хеле. Хай, дӯстони азиз, хариди имрӯзаи мо чанд сомон шид? Хай, 150 сомонӣ. Инами қачияки и қаки ночизак 150 сомонӣ шуд. Хай, то охири влог бо мо бошед, дӯстони азиз. Мо дина гилем шуштем, некем паласоро шуштем, некем видео накардем, барое ки намедонам, тез тез катисония шуштем, Фариза кати акаш истод, барои ҳамон видео накардем. Хай, то охир бо мо бошед ҳатман. Мишка, скука, бойко топают, бойко топают. Посмотри, посмотри, и ладошка громко хлопают, громко хлопают. Ҳамиқа. Посмотри. Лели, лели, карусель, завертелась карусель. Все кругом, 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 все бегом, бегом, бегом. Тише, тише, не спешите, карусель остановить. Раз, два, раз, два. Вот и кончилась игра. Очень буду резинка и хорька. Хай, хай. Лакс, хай, Ина вақте ки Шеър намедонӣ, баъд рақс мефорад ку. Зайчик, зайчик, что с тобой? Ты совсем больной. Ты ой-ой-ой, у меня есть мой. Молодец. Дӯстони азизу меҳрубон, қарибакҳои шом шидистай. Берун як ҳавои хушрӯя, погодаи тоза. Некин инами зардолу, зардолу накадай. Ҳамоқа гул кадай, некин зардолу накадай. Очама дина занг задам, пурсидам, гуфтам зардолуотон ғурак кадай. Ман ғурака дӯст медорам. Амера нигоҳ кардастидам, кай ғурак мекуна. Кай ғурак мекуна, бозорда меброяда, ғурак ғурак кишид, бозорода меброяд. Ман бозорон нарафтам, ғурак бигирам мегӯ. Мега ки аллакай сахт шидест, яъне доношон сахт шидеста. Мега ҳайрон шидам, чӣ хеле сахт шидеста ки моли надидам ғурака, нарафта боша. Ҷо мебинӣ садбаргда бисёр мефурӯшанд. Ман бениҳоят дӯст медорам. Хай кадоме ки дӯст медорад ғурака, бинависад дар комментария. Барои хӯроки бегаҳ барои кӯдакҳо боша, инами брокколира ҷӯшондистам. Меҷӯшонум, баъд Фариза бениҳоят дӯст медорад ҳамин хел ҷӯшондагӣ, қоқи холиша мехӯрам, бисёр мехӯрад. Асосан барои мо гирифтам, барои дӯсти бад медорад. Баъд ба тухму ба чӣ хай ҳама метавонам, ба фикрам ки ба тухму ба приправу ба орд мезанам, лад мезанам, баъд иёро меандозам, пухтагиёра. Я 8 минут меҷӯшонам. Баъд инами плитама ирӯз бурдум, соз кардам. Ҳамин мардак ки рафт, тамом дига проблемаҳо сар мешавад, проблемаҳои техникӣ. Барои чӣ ки амира инами ҳози овоз набуровардаиста, ҳози овози ина ина ки шами вентиляторш чишида буд. Вайрон борон шида буд. Саҳарӣ мондум, чой нашид, вибратсия додем, хеле чой болоида меҷимбада, хеле ис ис рафтеста. Хулас, хай ё оби қоқ шидагиян, ман ва дадрия мешудум, бози ҳарчи нанависанд одамо. Хулас, ами мардак ки рафт ва проблемаҳои техникии вайрон шудан сар мешавад. Хай бурдем дар ҳаминҷа соз кардем. Хай шукри худо ина кор кардестай. Гуфтум пешаи моҳи Рамазон соз кунем, ки бо шаву нимшав бихезем, авқот гарм кунӣ, ягон чи тухм бирён кунӣ, хай одами вайрон нашавад. Барои ҳамон соз кардем шам хеле кор кардестай. Айморо гуфтан овоз надорад, дораву овоз бениҳоят пастай, овози приятный да, хеле исари мондум, гуфтум ай одамоам хеле шум набошада мумкин ки ҳайрон мешаванд ки ай шумо овоз надорад. Инам хеле хай барои хӯроки бегаҳшон хеле тайёр мекунем, насиб боша. Инам хеле хай. Картошка пухтам, қихма таъриф кунам ба хотири ами чиё хайтерако ҷоно. Ина хай картошка пухтам, брокколиро пухтам, тухмаш камтарай. Барои ҳамун суб сурхак номадай, ҳам гудако тоқат накардам. Фариза кити маъваш бисёри бад бетоқат шидестиян. Инам ба Фаризаву маъваш иштиҳои таом. Ба касе хӯрдесай, ба шумоам иштиҳои таом, дӯстони азиз. Дар ҳаминҷо боша влога ба поён мерасонем. То влогои оянда дар паноҳи Худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мову шумо бошад. Як бори дигар моҳи шарифи Рамазон муборак бошад.